факултети энергетика ва техникаи тиббии коллеҷи техникии тоҷикистон ба номи академик муҳаммад осимӣ барои довталабоне ки мехоҳанд дар соҳаҳои энергетика ва техникаи тиббӣ мутахассис шаванд шароити арзандаи илмомӯзӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла тахтаҳои электронӣ, синфхонаи лингафонӣ, озмоишгоҳи замонавӣ фароҳам овардааст. дар факултети мазкур ду кафедра электроэнергетика ва физика ва телекоммуникатсия амал мекунад ки аз рӯи ихтисосҳои нерӯгоҳҳои барқӣ, таъминоти барқ дар корхонаҳои саноатӣ, таъмини истеъмолкунандагони маишиву манзилӣ бо барқ, васл ва истифодабарии таҷҳизоти барқӣ, истифодабарии таҷҳизоти нерӯгоҳҳо ва нерӯгоҳҳои хурди барқӣ, шабакаи телекоммуникатсионӣ, техника ва таҷҳизоти тиббӣ, радиотехника ва электроникаи саноатӣ мутахассис вобаста ба талаботи бозори меҳнат омода карда мешавад. довталабон имкон доранд пас аз хатми синфи 9 4 сол ва баъд аз хатми синфи 11 3 сол дар факултети энергетика ва техникаи тиббии коллеҷи техникии тоҷикистон таҳсил карда соҳиби касбу ҳунар шуда барои рушди ояндаи соҳаҳои энергетика ва техникаи тиббӣ дар мамлакат саҳмгузор бошанд. телефон барои маълумоти иловагӣ 234 42 15